маросими ифтитоҳи баҳси якуми мавсими истироҳат дар истироҳатгоҳи зимчуруди ноҳияи шоҳмансур тибқи анъана бо ворид гардидани гурӯҳҳо ба майдон оғоз шуд. истироҳатгоҳи мазкур табеи шӯъбаи маърифи ноҳияи шоҳмансури шаҳри Душанбе буда, хонандагони муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумии ин ноҳия имсол дар чорбаст ба фароғат фаро гирифта мешаванд. тавре ки иттилоъ дода шуд, барои фаъолияти истироҳатгоҳи берун аз шаҳри зимчуруд дар мавсими имсола аз ҷониби мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи шоҳмансур маблағи зарурӣ ҷудо гардидааст, ки он барои дар шароити хуб бо таъмини ғизои солим гузаронидани давраи истироҳати кӯдакону наврасон кифоя аст. намояндагони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи шоҳмансур зимни иштирок ва суханронӣ қайд карданд, ки тарбияи наврасон дар рӯҳияи табиатдӯстӣ, истироҳат дар мавзеъҳои нотакрори диёр ва омодагӣ барои соли хониши нав аз ҳадафҳои асосии ташкили истироҳати тобистона барои кӯдакону наврасон мебошад. дар муддати ин 5 рӯз ки ман ба лагери истироҳати зимчурук омадагиам, бо 22 хонанда кор ва фаъолият карда истодам. хонандагон дар ин ҷо бисёр бароат истироҳат карда истоданд. хурду хӯрокашон, ҳавои тоза ва истироҳати бо фароғат намуда истодаем. мавриди зикр аст, ки истироҳатгоҳи берун аз шаҳри зимчуруди ноҳияи шоҳмансур дар мавсими имсола фаъолияти худро дар чорбаст ба роҳ монда, дар маҷмӯъ наздик ба 1000 нафарро ба фароғату солимгардонӣ фаро мегирад. дар навбати аввал хонандагони ятиму бепарастор, иштирокчиёни озмунҳои фанниву олимпиадаҳо ва ширкаткунандагони чорабиниҳои ноҳиявию шаҳрӣ ҷалб карда шуданд. ҳамзамон дар ҳар як баст ба 20 нафар хонанда аз мактаби интернати рақами 1 барои кӯдакони ятим ва бепарастори шаҳри Душанбе ба истироҳату фароғат роҳхат дода мешаванд. طولی چند سال می شود که بر این فراغتگاهی بیرون از شهری زیمچورود می آیم و تعطیلی تابستانه خودم را می گذرانم. ما خیلی شاد هستیم که باز در این استراحتگاه با همراهی دوستانمان برخوردیم و تعطیلی تابستانه خودمان را می گذرانیم. از آن روزی که پیشوای ملت قدم به استوار کردن این ملت آباد کرد، ما خیلی شاد هستیم که این کودکان خوشبختی دورانیم. ҳолати санитарию эпидемиологии сифати маводҳои хӯрока ва талаботи дигари мавҷуда пайваста аз ҷониби сохторҳои назоратӣ санҷида мешавад, то ин ки дар беҳтарин шароит наврасон давраи фароғати худро сипарӣ намоянд. дар асоси дастуру супоришҳои роҳбарияти мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе соли равон дар ҳудуди истироҳатгоҳ аз ҷониби мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи шоҳмансур бинои иловагии 2 ошчона бунёд гардидааст, ки дар он баъди истироҳати хонандагон беҳтарин шароит фароҳам шудааст. тамоми ҷиҳози ин бинои навбунёд низ ба тозагӣ ворид гардида, баъди фароғатчиён шароити хуб муҳайё шудааст. ҳоло шароити зарурӣ барои насли наврас фароҳам шудааст ва ташкили истироҳату фароғати кӯдакону наврасон дар сатҳи баланд низ дар ҳамин замина ташкил гардидааст. ба хотири ҷалби бешари хонандагони муассисаҳои таҳсилоти миёна дар истироҳатгоҳҳои берун аз шаҳрӣ шароити мусоид муҳайё гардидааст. дар истироҳатгоҳи берун аз шаҳрӣ Шарора дар басти аввал наздики 250 нафар ба машғулиятҳо фаро гирифта шуданд. фароғатчиён ҳамарӯза таҳти назорати табибон қарор дошта, дар ҳолати ба миён омадани ягон мушкилӣ сари вақт хонандагон ба ёрии аввалини тиббӣ фаро гирифта мешаванд. дар маросими ифтитоҳи баҳси якуми мавсими истироҳат, роҳбарияти мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Исмоили Сомонӣ, шӯъбаи маърифи ноҳия, роҳбарони муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ, фаъолони ноҳияи Исмоили Сомонӣ ва хонандагон иштирок намуданд. аз ҷониби хонандагон бахшида ба кушодашавии басти аввали истироҳат барномаи зебои фарҳангиву фароғатӣ пешниҳод гардид. Салом модар, салом модар, бароят эҳтиром модар, ҳама осахтиҳо бигзашт, ба пешвозам баром модар. тавре иттилоъ дода шуд, барои фаъолияти истироҳатгоҳи берун аз шаҳрии Шарора дар мавсими имсола аз ҷониби мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Исмоили Сомонӣ маблағи зарурӣ ҷудо гардид, ки он барои дар шароити хуб сипарӣ намудани давраи истироҳати кӯдакону наврасон мусоидат менамояд. мавриди зикр аст, ки соли равон дар асоси дастуру супоришҳои роҳбарияти мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Исмоили Сомонии шаҳри Душанбе, истироҳатгоҳи Шарора аз таъмири ҷорӣ бароварда шуд. тарбияи наврасон дар рӯҳияи табиатдӯстӣ, истироҳат дар мавзеъҳои нотакрори диёр ва омодагӣ барои соли хониши нав аз ҳадафҳои асосии ташкили истироҳати тобистонаи кӯдакону наврасон дониста мешавад. ба ҳамин хотир масъулин кӯшиш менамоянд, ки дар мавсими навбатии истироҳат беҳтарин шароитро барои хонандагони муассисаҳои таҳсилоти миёна, фароғатчиён дар 4 баст фароҳам оваранд.